ҳафтаи гузашта бо иштироки комиссияи махсус мақомоти милитсияи суғд чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор гузаронид. Наздик 250 килограмм воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ ва 64 маводҳои маъмурӣ таҳти назорати комиссия маҳв карда шуд. Рӯзи 29 сентябр кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд бо иштироки комиссияи махсус аз вазорати корҳои дохилӣ чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор доир намуданд. Далелҳои шаъӣ наздик 250 килограмм намудҳои гуногуни воситаи нашадор ки ҳалнома ва таъиноти судияшон ба тасвиб расидааст аз ҷониби ҳайати комиссия барои несту нобуд кардан пешниҳод ва чорабинӣ бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма, мақомотҳои прокуратураи суд ва дигар сохторҳои марбута баргузор гашт. ҳамагӣ 249 килою 606 грамм воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ ва 64 маводҳои маъмурӣ таҳти назорати комиссия маҳв карда шуд. аз ҷумла аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ 22 килою 939 грамму 32 миллиграмм героин, 23 килою 618 грамм афюн, 41 килою 292 грамму 78 миллиграмм ҳашиш, 161 килою 506 грамму 16 миллиграмм бангдона, зиёда аз 9 грамм моддаи психотропии метаамфетамин, 100 ҳаб дорувории фенобарбитал, 36 бех ниҳоли бангдона ва 280 бех ниҳоли кӯкнор дар асоси иҷроварақаҳои судӣ барои несту нобуд кардан омода ва дар оташдон дар ҳарорати зиёда аз 1300 дараҷа гармӣ сӯзонида шуданд. ҳамчунин ба миқдори 19 грамму 88 миллиграмм афюн, 162 грамму 36 миллиграмм ҳашиш, 48 грамму 0,3 миллиграмм бангдона, далелҳои шаъӣ 64 маводи маъмурӣ несту нобуд карда шуданд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсияи суғд аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст.